ассалому алайкум хурдтаракони афсонадӯсту зебои ман. ҳамаи шумоён сиҳат саломате? ба гапҳои падару модар, бобоҷону бибиҷон гӯш андохта, супоришҳои муаллима додаро иҷро карда, акнун ба шунидани афсонаи ман омода шуде? инак пеш аз оғози афсона дар иҷрои моҳинури хурдакаки ки сокини шаҳри Самарқанд мебошад шеър мешунавед. марҳамат моҳинурҷон. Анораҷони ҷонона қиссаш булид лона, лонаи об будааст, анораҷона хоб будааст. бале моҳинурҷон, хеле шеъри зебо хонди. инак оғоз мекунем ба шунидани афсона. афсонаи имшабаи ман бадтарин ҳам беҳтарин ҳам забон ном дорад. буд набуд будгор буд, замин набуд шудгор буд. дар як замон, дар як макон як подшоҳе зиндагӣ мекард. рӯзе аз рӯзҳо подшоҳ хост ки вазири худро санҷад. вай вазирашро ба насташ ҷеғ зада гуфт: ба ман аз ҳама гӯшти ширинтаринро биёр. вазир бошад ба фикр фурӯ рафту ба хонааш рафт. дар хона вай дар андешаи он буд ки аз ҳама гӯшти ширинтарин гӯшти чӣ бошад. ҳамин вақт духтараш даромада омад. духтараш аз нооромии падараш нороҳат шуда пурсид: падарҷон, барои чӣ шумо ин қадар дар фикру хаёле? вазир дар бораи гапи подшоҳ ба духтараш нақл кард. шумо якту гӯсфандро кушеду забонашро бирён карда ба назди подшоҳ баред, гуфт духтараш. вазир ҳамин тавр кард ва гӯсфандро кушта забонашро бирён карда ба назди подшоҳ бурд. подшоҳ вайро дида ҷудоям нағз. ана акнун бошад барои ман аз ҳама гӯшти бадтаринро биёр, гуфта фармон дод. вазир бошад боз ба фикр фурӯ рафту ба хонааш рафт ва гуфтаи подшоҳро ба духтараш нақл карда дод. духтарак бошад: падарҷон, боз ҳамон гӯсфандро кушеду забонашро гирифта бирён карда ба назди подшоҳ баред, гуфт. вазир ҳамин тавр ҳам кард. вақте ки вай забони бирёнро ба назди подшоҳ бурд, подшоҳ инро дида хандиду офарин гуфт. подшоҳ аз вазир инро аз куҷо фаҳмиданашро пурсид. вазир ҷавоб дод ки бо маслиҳати духтараш гӯшти аз ҳама бадтарин ҳам, гӯшти аз ҳама беҳтарину ширинтарин ҳам забон буданашро духтараш маслиҳат додааст. подшоҳ духтари вазирро ба наздаш ҷеғ зада сабабашро пурсид. духтари вазир ҷавоб дод: забон як порча гӯшт мебошад. ба сари инсон бало ҳам бахт ҳам ба воситаи забонаш меояд. ана бачаҳои азиз, диде, барои ҳамин пеш аз гуфтани ягон сухан мо бояд андеша кунем, чунки ҳамаи он суханҳое ки бояд аз забонамон бармеояд санҷида гӯем. бо ҳамин азизаконам афсонаи имрӯзаи ман ба охир расид. ба ҳамаатон хоби ширин таманно мекунам.